бародарон ва хоҳарони азиз, имрӯз мо фасли дуюми ин китобро сар мекунем. Тазкияи нафс. Тазкияи нафс гуфта тоза кардани нафс. Тоза кардани нафс аз ахлоқҳои бад, аз кирдори бад. Бидон ки нафсро ҳиҷобҳои зулмонӣ бошад, мисол амин нафс ҳиҷоб дорад ва мо бояд нафсро тоза кунем ки ахлоқи хуб кунем. Ва ин мисол ҳиҷобҳое ки ҳаст, пардаҳое ки ҳаст, мо бояд кӯшиш кунем ки ин пардаҳоро дур кунем ва нафси худро тоза кунем. Асли муҷоҳида, асли мисол тоза кардани нафс чист? Аслаш ки боздоштани нафс аз чизҳое ки ӯ ба онҳо унс гирифтааст. Мисол чизҳое ки омӯхта шудааст ва фақат инро мехоҳад аз рӯи нафс, мо бояд аз ин корҳо вайро дасткашӣ кунем. гумон мабар ки тазкияи нафс аз роҳи ақл муяссар мегардад. Мо бояд фикр накунем ки аз рӯи ақлу фикр нафсро тоза карда мешавад. Чӣ хеле ин фикрҳои файлософон аст. Тазкияи нафс чун дармони баданҳост. Ҳамчунон ки ба бемор иҷозат дода нашуда ки давоҳоро истеъмол кунад магар зери назорати пизишк, зери назорати духтур. Ҳамон хел тоза кардани нафс ва тоза кардани дил бояд дар назорати паёнбарон бошад ё валиҳои дӯстони худо. Барои ислоҳи он ба ҷуз ислоҳи қалб ки ба манзили шоҳ аст, чораи дигаре нест. Дилро бояд мо тоза кунем. Дилро тоза карда намешавад фақат ба як сухан ки дили ман соф аст ё дили ман тоза аст. Зеро то шоҳ ислоҳ нагардад, раъия ислоҳ нашавад. Агар дилмон ислоҳ нашавад, то рафтори кирдори мо хуб намешавад. Агар дили мо ислоҳ шуд, рафтори кирдори мо хуб мешавад. Дар ҳақиқат амри нафс ва дармони он амрест душвор, ки ба як бор имкон надошта, балки ин корро такроран ба такрор бояд анҷом дод. Он ба ҷавонвари саркаши монанд аст ки танҳо ба лаҷон ром шавад. Ром шудани нафс дар рафтору кирдори мо, дар корҳои, дар амалҳое ҳаст ки бар зидди ин нафс мо бояд кор кунем ва кӯшиш кунем ҳар рӯз нафси худро, дили худро покиза сунем бо зикри худо, бо итоати худо, бо духтуре ки мо гуфтем барои дармонҳои дили мо. Духтур ки аст? Ин валии худо аст. Ин як пир аст ки моро ислоҳ мекунад ва камбудиҳои моро нишон медиҳад. Валҳамдулиллаҳи раббил аламин.